дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии барномаи интеллект шоу даъват мекунем. имрӯз дар меҳмонии мо тими кишоварз ширкат доранд. умедворам ки барнома ҷолиб хоҳад буд. дар мавсими навбозии дуюми ин тим аст ва шумо бо аксарияти аъзоёни ин тим умедворам ки шинос ҳастем. хуб, баъди он ки мо аъзоёни тими кишоварзро баротон муаррифӣ кардем, бозиро шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими кишоварз имрӯз ширкат мекунад акбар шарипов, лоиқ шералиев, шаҳбонуи нурмуҳаммад, шоҳсанам бомулозода, зуҳуршо неъматов ва сардори даста сироҷиддин баҳорзода. ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки бо қоидаҳои асосии бозии шумо ошно ҳастен ва ин аксарияти иштирокчиёни барномаи мо ҳам иштирокчии ин барнома ҳам тамошобини ин барномаҳо ҳастанд ва фикр мекунам ки бозиҳои тимҳои дигарам бо завқ тамошо мекунанд. хуб, қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. аз ин рӯ шумо кӯшиш кунед ки ҷавоботон максимум дуруст бошанд. хуб, барои ҳар савол фикр кардани ҳар савол 1 дақиқа вақт бароятон ҷудо мешавад. 1 дақиқа вақти иловагӣ шумо дар оғоз доред ва ҳар вақте ки пеш аз муҳлат ҷавоб додед 1 дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. чанд нафар аз нозиринам дар барномаи мо ширкат доранд. агар кадом як пешниҳоду кадом як вариантҳои фарқкунандаи ҷавоб дошта бошанд, метавонанд ки ба суҳбати мо ҳамроҳ шаванд ва вариантҳои худро пешниҳод кунанд. хуб, муваффақият мехоҳам барои шумо. маромад, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1964 ҳукуматдорони яке аз шаҳрҳои Австрия хостанд ки дар яке аз майдонҳо як муҷассама гузоранд. муҷассамаи як духтари мактабхонро. дар пушти он духтар аз рӯи тарҳи лоиҳакаш ҳатман бояд як сабади бисёр бузург мебуд ва он ҷо ҳамеша як чӣ медошт бояд. яъне дохили он бояд аз як чиз пур мебуд. албатта ин ҳисоб карданд ки ин душвор аст ин корро анҷом додан, вале ба ҳар сурат соли 1964 зимистони соли 1964 хонандагони мактаб ва аскарон барои баргузории ҳамон чиз кӯмак карда буданд ва ин муҷассама як рамзи ба қавле изҳори сипос барои онҳо буд. яъне гӯё як сипосе барои онҳо, махсусан барои мактаббачагон буд. хуб, дохили он сабаде ки пушти мактабхон буд ҳамеша аз чӣ бояд пур мебуд? ёдрас мешавам ки ин яке аз шаҳрчаҳои Австрия буд ва бо ба ёд овардани соли 1964 ва шояд ба ёд меоред ки ба кадом ҳодиса иртибот дошт ё ба кадом рӯйдод ё ба кадом чорабинӣ иртибот дошт ва гӯед ки он ҷо ҳамеша бояд аз чӣ пур мешуд ё пур мебуд. маромад 1 дақиқа вақт фикр кунед. як сабад бояд дар пушти муҷассамаи сабад дар зимистону австрия
Австрия. شاید خیلی інтересний جواب داشته باشه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Ба фикри ман ҷавоби ин савол барф мебошад. барф аст. яъне ки дохили он сабаде ки дар пушти хонандаи мактаб аст, пури барф аст. тахмин мекунед ки барои чӣ барф ва ин чӣ рӯйдод буд ба ёдатон омад? мо инҷо метавонем ҷавоби шуморо қабул кунем. албатта агар ба ёд биёред, ба ёд оварден ё не? Шояд ҳамон сол озмуни лижаронӣ буд. хуб, бале, комилан дуруст. олимпиада буд. Олимпиада ва вақте ки лижаронӣ барф буд кам ва буд, аскарон ва духтарон мактаббачаҳо кӯмак карда буданд ва барои барфпӯш кардани ҳамон роҳҳое ки мусобиқа мегузашт, онҳо барф оварда буданд, барф кашонда буданд. ва ба хотире ки ба онҳо аззи сипос кунанд, муҷассамаи як духтарчара гузоштанд, пушташ як сабад буд ва он сабад аз рӯи идеяе ки фикр кардан онҳо, меъморову ино фикр кардан, ҳамеша бояд дохилаш пури чӣ мебуд? барф. барф мебуд. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. хуб, ман дар бораи як чизе суҳбат мекунам ки воқеан ҳам ба шумораи дуюми, аввалтар аз ҳама 11 март соли 1912 ва баъдтар ба 2 январи соли 1913 ва баъдтар ба 153 иртибот дорад. шумо баъд як дақиқа ёбед ки ин шумораҳо чиро ифода мекунанд ва инҷо гап дар бораи чӣ меравад? 11 марти соли 1912, 2 январи соли 1913 ва шумораи 153. шумо баъд як дақиқа ёбед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? мо чиро дар назар дорем? мо аз вақт истифода намебарем муҳтарам ровӣ. аз вақт истифода намебарем? хуб, биёед мешунавем канем. гап дар бораи чӣ меравад? гап дар бораи аввалин рӯзнома, нашри рӯзномаи Бухорои Шариф меравад. хуб, 11 март, санаи 2 январ чӣ буд? соли 1913. санаи 153 чиро ифода мекунад? 153 шояд ки нашрияи рӯзномаи Бухорои Шариф 53 шумора нашр шуда буд. шумора адад. шумора адад. ва 2 январ шояд рӯзе ки дигар қатъ шуд шумора, шамхел? не қатъ нашуда буд. ба чӣ буд? شاید جناب روی از 11 مارت سال 1911 تا همین 2 ینور 1913 153 نشر همون روزنامه شاید нашр шуда буд. نشر شده باشه. ҷавоб комилан нодуруст нест. ҷавоб дуруст аст. бахел ҳаминҷо гап дар бораи Бухорои Шариф мерафт ва ин саволи бисёр осонтарин дар ин блок буд ва 153 шумора нашр шудааст ва 11 март, 2 январ ин рӯзҳои оғоз ва қатъи ё анҷоми нашри ин рӯзнома аст. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дар Зеландияи нав як овезаҳо ё плакатҳо нашр шуда буд. дар онҳо сурати одамон буд
ва як қисми бадани онҳо сиёҳ шуда буд. яъне ки дар як қисми бадани онҳо як хати сиёҳи намудор буд. вале ин овезаҳо воқеан ҳам барои ҳушдор додани мардумон буданд. яъне ҳар касе ки тамошо мекард фикр мекард ки ин сиёҳ, яъне ки бадани сиёҳ шуда беҳтар аст нисбат ба он ки инсон умуман ҷисман вуҷуд надошта бошад. яъне ба воситаи ин овезаҳову плакатҳову варақаҳо чиро таблиғ мекарданд? ёдрас мешавем ки инҷо гап дар бораи Зеландия нав меравад. тасаввур кунед намоишгоҳ, суратҳои одамон ва як сиёҳии диагоналӣ дар ҷисми одамон мушоҳида мешавад дар ҳамун суратҳо. ва як паём буд барои одамони дигар ки ин сиёҳӣ буданаш беҳтар аст нисбат ба набудани худи инсон дар рӯи замин. гап дар бораи чӣ меравад? як дақиқа вақт маромат фикр кунед. Англия аст. Нафарое ки мақсад гуноҳ мекарданд ё ки ба маҳбасӣ намешидану тарафи Австралия, Зеландия навамиёра мефиристонданда ҳамин Австралия ва Зеландияро ҳамин ҳисоб пайдо шуда. Шояд ҳамун нафараи ҳамун гунаҳкори мақсад вазнин небуданд ки ҳукми қатл намедоданд дар Англия буд. ба ҳамунҷа равон мекарданд. як қисмати бадани ҳамбо сафед сиёҳ карда мешуд нисбат ба он ки мақсад мекушта инҷа гап сари чӣ меравад? овеза. инҷа гап сари он меравад ки овеза ҳаст. ҳамин фикр мекунам ки тасмаи бехатарӣ қисми гуфтсеми диагоналӣ туғри неки бад гуфти нисбат ба ки мақсад як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? гурӯҳи мо ба қароре омад ки ба ин савол шоҳсанам ҷавоб медиҳанд. ҷавоби дурусти ин суол ин тасмаи бехатарӣ мебошад. тасмаи бехатарӣ оне ки дар мошино аст ҳамон? бале. чун шумо гуфтед ба таври диагоналӣ ҷойгир аст ва ин овеза ҳаст дар чаро дар бадан сиёҳ мешавад? бад ҳамон бадани ранги худи ҳамон тасма бисёртар ин ранги сиёҳ аст. аз ҳамин хотир вақте ки тасмаи бехатариро мегузаронанд ҳангоми рондани мошин ин ба таври диагоналӣ ҷойгир шудан дар бадани тасаввур кунед ки ронанда агар шиму костюм дошта бошад тасма аз болои костюм мебанданд ку ё не? бале. баъд чӣ хел бадан сиёҳ мешавад? тасма ки худ ранги сиёҳ дорад. кадом вақт сиёҳ мешавад? бадани инсона фишор меорад кадом вақт? шумо мошин доред? вақти садама. вақти садама воқеанам. ин ҷавобатон комилан дуруст аст. яъне ба мардум мехостанд фаҳмонанд ки шумо тасмаи бехатариро бубанден ки вақти садама агар фишорам биёрад бадани шуморо сиёҳ ҳам кунад шумо зинда мемонед. яъне ба воситаи ҳамин намоишгоҳ ҳамин чиза мехостанд ба мардум талқин кунанд ки ҳатман тасмаи бехатариро гузаронед. мо низ ба шумо ва бинандаҳои дигаре ки моро тамошо мекунанд тавсия медиҳем ки ҳатман ҳангоми рондани мошин тасмаи бехатариро бубанданд. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. сарнавишти он ба асп иртибот дорад ва дар авеста ҳам ҳамин чиз таъкид шудааст ки аҳурамаздо гардунае сохт ки 4 асп дошт. хуб ва ҳамин гуна идома медиҳанд. хуб ва аз худи сарчашмаҳои дигар низ дар ин бора маълумот ҳаст ва қисмати
бештари устураҳои авестоӣ дар иртибот бо асп яъне оварда шуданд, пешниҳод шуданд. хуб, ва шумо баъди 1 дақиқа маълум кунед ки инҷо гап дар бораи кию чӣ меравад, ки ҳамчун як фариштаи обҳо ва ба асп иртибот доштааст. саволфаҳмо аст. инҷо гап дар бораи як фаришта ё тавре ки пештар мегуфтанд худованди об меравад, ки ба аспу ба ин чизам тибқи устураҳо иртибот доштанд. баъди 1 дақиқа ҷавоби шуморо интизор ҳастем. марҳамат, фикр кунед. шумо чӣ гуфтанд? шумо як фикр кунед. ки худои оташа худои фариштаи об гуфт. фариштаи об ва фариштаи асп гуфт. аҳриман худои бадӣ буд. неки буд. аҳриман бадӣ буд. шумо ба асп иртибот дорад бо дар авесто шудааст. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? дар инҷа дар бораи амин 4 унсур мерафта бошад сухан. унсур офариниш. шумо медонед ки масалан дар мавриди ҳар чизҳои алоҳида ине ки фариштаҳои худро доштанд, фариштаи обу, намедонам фариштаи боз чизҳои дигар буданд. ва инҷо гап дар бораи ҳамон як фариштаи обҳо меравад, ки гуфтем сарнавишти ӯ низ бо аспу, бо намедонам гардонаву ин чизҳо иртибот доштааст, тавре ки дар сарчашмаҳо омада, аз он ҷумла дар авесто. хуб, шумо фақат биёбед ки гап дар бораи кӣ меравад. шояд фаришта анаҳита бошад. анаҳита яъне фариштаи обҳо. ҳамин тавр? бале. ин ҷавоба мо қабул кунем? бале. шо бебоварӣ гуфтен ё ҳамтун пешниҳод? мо ба хулоса омадем ки гурӯҳ пешниҳод шуд ва номи ин фариштаи обҳо анаҳита. анаҳита аст. ба ёди касе яке омад барое ки вақти савол пешниҳод кардем. бале, бале. хуб, ин дигар муҳим нест. муҳим ин аст ки то вақти қабул шумо ҷавоби дуруста пешниҳод кунед ва ин ҷавоб комилан дуруст аст. офарин. ва воқеан ҳам ҳамин гуна анаҳита ин дар наврӯзномаи умари хайём низ ҳамин гуна дар мавриди аспу ин чизо ҳаст. хуб, дар шоҳнома дигар маълум аст ки ҳаст дар ин бора. ва дар бештаре аз устураҳои авестоиам ине ки ин чи ҳаст дар иртибот бо асп, сарзамини турон, ине ки баъзе маълумотои ҷолибам ҳаст. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт як ширкати алоқа, ширкати телефонӣ, хуб ин гуна тартиби кор дошта ки хуб даромаде ки ба даст меовард на аз давомнокии суҳбатҳо, балки аз ҳар як занги алоҳида вобаста будааст. ва
бо ин тарз тавре ки шумо аллакай эҳсос кардем, суҳбатҳои дуру дароз хароҷоти бештар доштанд барои ширкат ва манфиати кам меоварданд. яъне онҳо масалан баъзеҳо суҳбатҳои дуру дароз мекарданд, баъзеҳои дигар интизор мешуданд навбатро барои суҳбат. шумо медонед ки он вақтҳо телефонҳои хеле зиёд набуданд дар ҳама ҷо ва ин гуна телефонҳои бесиме ки ҳоло ҳастанд аслан набуданд. хуб, ва роҳбарияти ҳамин ширкате ки мо дар борааш суҳбат дорем бо як тасмимаш коре кард ки даромади ширкат зиёд шавад. яъне тавре гуфтам он вақт даромади онҳо на аз давомнокӣ, ҳоло масалан ҳар қадар шумо зиёдтар гап занед ҳамон қадар барои ширкат манфиати зиёдтар аст, зеро ки пули шумо харҷ мешавад. ва он вақт даромади ширкат на аз давомнокии суҳбатҳо, балки аз ҳар як занги алоҳида вобаста буд. яъне ин занг метавонист чанд сония давом кунад, метавонист соатҳо давом кунад. Не? хуб, ва бо як тасмимашон онҳо тавонистанд ки ҳамин мушкила ҳал кунанд. чӣ кор карданд онҳо ки мардум худ аз худ камтар суҳбат мекард ва барои дигарҳо ҳам навбат мерасид ва ҳамин гуна ҳисоб карданд ки даромади ин ширкати телефонӣ бештар шуд. чӣ кор карданд? хуб, бояд биёред таърихи телефонҳоро, умуман телефонҳои аввалинро, ва умедворам ки бо кавакак фикр кардан шумо ҷавоби дурустро меёбед. маромад як дақиқа вақт фикр кунед. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол акбар шарипов ҷавоб медиҳанд. маромад акбар. аслан дастаи мо ба хулоса омад ки ҷавоби ин савол ҳамин аст ки мо агар телефонҳои қаблиро бинем вақте суҳбат мекарданд, ҷавоб ҳамин аст ки гӯшаки телефонро вазнашро яъне оҳанин кардан ва вақте гап мезаданд зиёд дар навбат буданд. ба ҳамин хотир онҳо гӯем дасташ вай гӯем монда мешуд ва телефонро мемуданд, боз дигар кас ба суҳбат оғоз мекард. ҷавоб мо ҳамин аст. яъне ки ҳамон худи гӯширо вазнин кардан, ба он оҳану кадом як чизои дигар илова кардан ки вазнин шавад. ва чизи вазнина дар гӯш доштан бисёр душвор аст. яъне онҳо фикр намекарданд ки метавонанд ки ба ин гӯш гиранд боз, не? ин ҳолат ҳам мешуд, лекин аз сабаби ки вазнин буд онҳо дез давом намекард. дер давом намекард, хаста мешуданд дастҳояшон. хуб, ин ҷавоба қабул кунем. бале. ман ростӣ дигар илоҷ надорам. ҳатман бояд ки ҳамин рақами 4-5 кунем, ба хотире ки ҷавобтон комилан дуруст аст. яъне худи ҷавоб дар савол буд ки давомнокии суҳбатҳо аслан инҷо ҳеҷ рол бозӣ намекард, нақш бозӣ намекард. худи ҳамон зангҳои телефонӣ дар алоҳидагӣ як миқдори муайяни маблағ меоварданд ва ба ҳамин хотир ширкат фикр кард ки чӣ кор кунад ки ҳамсуҳбатҳо тез иваз шаванд ва ба хулоса омаданд ки ҳамон гӯширо вазнинтар мекунанд. ба он гӯшӣ илова кардан баъзе маводи дигара мисли оҳану баъзе чизҳои дигара илова кардан ки дурудароз дар гӯш нигоҳ доштан яъне чӣ буд? вазнин буд. ва аз ин рӯ онҳо ба суҳбатҳошон тез хотима мегузоштанд, ки анҷом мебахшиданд, ба нафари дигар бо суҳбат мекард ва бар ин ширкат даромад меовард.
саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1893 дар Чикаго ҳукуматдорон як мусаввараи як расомеро аз намоишгоҳ гирифтанд ва гуфтанд ки ин кор дуруст нест ва ин ҷавобгарӣ дорад ва ба як шарт барояш иҷозат медоданд ки дар ҳамон сурат ду хати сурх бикашад. ду хати сурх бояд ҳатман бошад. ва ҳолам вақте ки дар ягон сурат мо ҳамон чизро мебинем, ҳатман дар он як калима навишта шудааст ва баъзе хатҳо ҳастанд ки моро огоҳ мекунанд ки ин аз намунаи аслияш тафовут дорад. яъне ки айнан тасвир кардани он чиз манъ буд ва барои ҳамин пулис соли 1893 дар Чикаго ба ин рассом гуфт ки шумо ҳатман дар мусавваратон бояд дар болои ҳамон тасвире ки дорен ду хати сурх бояд бикашен, вагарна шумо муҷозот мешавед. он рассом чиро тасвир карда буд? ин як рассоми реалист буд дар Чикаго. чиро тасвир карда буд? савол фаҳмост? ёдрас мешавам ки ҳоло ҳам агар шумо ҳамон чиро акс мегирен ё тасвир мекунен, ҳатман бояд ки як навиштаву баъзе хатҳо онҷо бошанд ки аз намунаи асл фарқ кунанд. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. شاید دوستان یکان نهی چه علامتی راه باشد که مقصد یکان رسم یکان اتاق میکشید در بالاش خط ایکس سرخ که مقصد ممکن نیست. як даха вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? бинандаои азиз, ёдрас мешавам ки ин тим ном дорад тими кишоварз ва инҷо устодон ва шогирдон аз донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ширкат доранд ва умедворам ки бозишон то инҷо барои шумо писанд аст. мо ба хулосае омадаем муҳтарам ровӣ ки шояд лоиқ ба ин савол ҷавоб метиҳанд ва ҷавоби онро боз лоиқ мефаҳмонам. мо ба хулосае омадем ки рассоми номбурда он вақт расми пули қалбакиро тасвир карда буд. бинобар ин чаро қалбакӣ? пулис чунин тасвир. чаро қалбакӣ? қалбакӣ нею асосан расми пулро тасвир карда буд. расми пул аст. асол бале, маблағ расми пул. хуб, ва мо гуфтем ки ҳолиам дар пулҳо агар бошанд, яъне ки як калимаро менависанд, чӣ менависанд? ёдатон бошад вақте ки пулҳои мо нашр шуда буд, ҳамин гуна яъне ки плакатҳо буданд, овезаҳо буданд, сурати пулҳо, қабатҳои ҳимоявӣ нишон дода шуда буданд, чӣ доранд, ва як калима дар болои ҳамон суратҳо навишта мешавад ки фарқ кунад ки ин асл нест. чӣ менависанд? намуна менависанд. намуна яъне ки ин намунаи пулҳо аст. яъне шумо фикр мекунед ки он рассом дар Чикаго соли 1893 пулро тасвир карда буд. пулро тасвир карда буд. барои ҳамин пулис таваҷҷӯҳ кард, гуфт ки шумо болояш бояд ду хати сурх дошта бикашен.
ва рассомо аслан дигар вақте ки мусаввара тасвир мекунанд фикрашро ҷамъбаст мекунанд дигар намехоҳанд ки ягон хачам бикашанд дар он аксашон ба хотире ки бале, баъд бино- ин бале хуб ҷавобатон комилан дуруст аст. ман ростӣ медонистам ки шумо бачаҳои хеле доно ҳастед, лекин боварӣ надоштам ки бо ин ҳисоб бозиро ҷамъбаст мекунем. бар сурат ин бозии дуюми шумо аст ва ман фикр мекунам ки аз ин бозӣ ба он бозӣ агар бачаҳо беҳтар шаванду шавқшон зиёдтар шавад, пас мо таҳиягарон ин барнома ба ҳадафашон расиданд ва умедворам ки ҷолиб буд. ман самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба шумо ёдрас мешавам ки ин тим ном дошт кишоварз ва ҳамагии дӯстдорони табиати зебои Тоҷикистон ва ихтисосҳои бисёр шавқовара онро интихоб карданд ва умедворам ки ин ҳафта низ саволҳои ҷолиби худро ба нишонаи мо мефиристен. шумо почтаи маро дар экранҳои худ мебинед ва мо интизори саволҳои ҷолиби шумо ҳастем. вақте саволҳои худро мефиристен, ҳатман маълумотро барои мо бифиристен, камакак ине ки иттилои бештарро дар ихтиёри мо гузорен, пайвандҳо ё силкаҳои интернетиро дар ихтиёри мо гузорен ва албатта ҷавобро низ бинависен, то мо онро баъди санҷиш албатта дар барномаҳои дигар истифода бубарем. хуб, Субҳон Ҷалилов будам. То нашри дигар, комёбу муваффақ бошед.